Салом алейкум бародаро, бо шумо боз канали Таҷик ТВ. Имрӯз бо шумо боз як сайти беҳтарине, ки шумо тақдим мекунем. Ин сайте. Шумо агар регистрация накардаги бошед, ссылка дар таги видео мешавад, бародаро. Хоҳиш кор кунед, бидуре регистрация кунед, баъд чӣ мегӯем? Ман ҳозир ман ба профили худ медорам, худ худам мечақем. Инам хеле ба шумо ҳам чӣ мегӯяд? Инвеститсияро мечақем, бародаро. Сайт як рӯз шид. Ягон чи нест, бародаро. 21,25% дар як рӯз вводите сумма. Через 10 день моментально выплата, кор мекунем, форатан биткоин, литкоин, гит карт, Яндекс Деньги, Киви, Perfect Money, Payeer кошелёк ҳамааш ҳаст. Даҷа метавонем ба онҳо чӣ кунем? Инҷа настройка, бародаро, настройка қати инаҷа дара, бародаро, кадом кошелёк е доред, ҳамҷа сохранить мекунед ва сохранить меҷа ва шумо пополнение карда мешавад. Инҷа боз вывод средства, мой депозит, реферал программа аст, бародаро. Аз реферал программа кор мекунем. Инҷа ссылка ша копировать мекунем. Копировать мечақем. Окей. Баъд панелҳо ҳастаи продажа, промокод амхе кор кардани 100% твой пул додиста, бародаро, ҷои чи нестай. Ма чанд ча дидам, шуко кардисиян. Вывод средств на карте Яндекс Деньги, Киви происходит в ручный режим. Инаиҷода выбирать система аста, выбирать система меҷақем, пула менависед 100, выбирать систему чӣ карда кор мекунем. Ва баъд шумо боз як сайти дигара шумо нишон медиҳем. Битанс Паке. Компания частный открывая платформе дарим 100 рублей на депозит под сутки. Хеле ай, бародаро, сайт ира мечиқему. Ваш логин. Нухе када, бародаро, ба кабинетон медуред, як регистрация нага бошӣ. Гуфтем, бари миҷода ҳамаи чизо ҳаста. Ако боз инҷо настройка ра медуроем. Настройка. Берун афтем. Ваш логин, пароль. Авторизация мечақем. Хуб, баъд дарун омадем. Ака настройка. Настройка да. Кадом ки кадом кошелёк е доред, Киви кошелёк, Payeer, AdWords, Perfect Money, Bitcoin, Intrade, Litecoin, Dogecoin доред, ҳамҷа чизотонро менависед, сохранить мекунед, баъд пулкоркуниро сар мекунед. Инвеститсия медуроед. Ина ай 10 рубл сар мешавад, бародаро, инвеститсияро мекунед. Валиди Payeer рубла кадом хоҳиши, кадом чиза доред, 115 за процент за 24 соата 2125 чи кор мекунӣ, бародаро. Ссылка ирам дар таги видео мешавад, регистрация кунед ва бисёртар хушрӯтар пул кор кунед. До Dogecoin то чанд қа? То 300 000 рубла кор карда мешавад. Дар иҷа 5000 уст мешавад, ним биткоин мешавад, 10 литкоин, 10 литкоин, қариб 1 миллион Dogecoin мешида кор мекунӣ. Бо ҳамин видеомон ба охир мерасад, бародарон. Сайтҳо беҳтарина, бидрои регистрация кунед ва пул кор кунед, сар кунед. То видеои оянда, бародаро, бо шумо канали Таҷик ТВ буд. Дар канал подписаться кунед, дар комментарий фикрҳои худтонро бинависед, бародаро. Бо шумо бо як сайте ки мо ба ин кор кардистам, хушрӯ кор кардиста, разлетоне ки сайте ки ма видеошам карда дидам, ссылка шам дар таги видеош ҳаста, бародаро. Хушрӯ кор кардиста, ҳар рӯз як бор дар иҷа медуроед. Вақте ки шумо регистрация кардед, подарок каждый регистрация 10 доллар гуфтагия. Логин а меҷақаю медуроед. Ана дидесе, бародаро, дар баланси ман 22 доллару 8 сент аста. Ҳамагӣ вклад, последний вклад 10 доллар будагия, ҳамагӣ 46 доллар вклад кардам, аввал 22 доллар кор кардистам, бародаро. Баланси ман 22 доллар мешавад, хела қариб як ҳазор рубла зиёдаи. Осона. Инвестиция, вклад, история пополнять, история пополнять, Perfect Money успешно 10 доллар. История вклад медроем, история вклад, сумма 10 доллар. Бародар, якуме ки ман пополнение кардам, 14-уми 11-и 2018 пополнение кардам, соат, секунд, чизош қат нишон медиҳад. 10 доллар пополнение кардам, 40 доллару 80 сент шид ва чизош қати, комиссияш қати мада бо 36 доллар монд. 36 доллара пополнение кардам, ҳозир 17 доллару 28 сент кор кардагистам, 17 доллар 28. Ҳозир мой профил да медроем, дар баланси ман 22 доллару 8 сент. Ана акнун иҷа медроем, ваш партнёр ки рекламный материал медроем, ҷа панелҳо ҳастанд. Агар вывести средства ро меҷиқем, ду чай Payeer кошелёк қати Киви кошелёк чира меҷиқем. Хоҳиш кардам ита доштагӣ чи болои ҳамида меҷиқем. Якм настройка медроем, ами Payeer кошелёк қати Киви кошелёк дона, кадоме кошелёк доре, амёра сохранить мекунем. Ина дар инҷа ман Payeer қати Кивиро сохранить кардам ва дигар Perfect Money, Dogecoin, Litecoin, ҳама Bitcoin Cash ҳаст, ҳама чизош ҳаста, бисёр чизо ҳаста. Медроед, сохранить мекунед, тамом, як корро сар мекунед. Ссылка ирам дар таги видео мешавад. То видеои оянда, бародаро, дар канал подписаться кунед ва дар комментарий фикрҳои худтонро бинависед.